ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Таҷикстрой. Хонаи навбатии мо хонаи панелне. худо насиб карда бошад то охири навора тамошо кунем, мебинем ки чӣ шид. ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Таҷикстрой. Инак анҷоми кораи хонаи панелни 4 этажа. Иҷода кори мо чӣ шид, потолокора нарасидем, ба хоси Аллоҳ на абой полша полни стяжка заново кардем, поло рост кардем, ламинат шид, даро али шид. Дарои Россия, дарои Хайтек, нархаш 1500 плюс қулфош қати, даворош қати ҳам дутта шидаги. Мегзарем спальни абои палитрай нархаш 250-260 сомон бародаро. Абояи моишай ремонти классика шидаги, ремонти светли бародаро. Боя спальни дия абоиш однотонияй, абои светли, ламинати фаскадорай бародаро. Нархи ламината 91 сомон квадратша гирифтем. фалгаш отдельный, плинтусош отдельный. Фаскадорш ҳамеяй маса хатош метавад не. Аксарият ҷода бефаска мегирем. Оинаеро ки шумо мебинед бародаро, квадраташ 500 сомон қариб. ина боя спальни дига бародаро. боқӣ дар амони Аллоҳи меҳрубони нигаҳбонтон боша. лайка чакидан ҳаётон набурорем, поделитса кунен. аз души шумо миннатдор мешавем. дар ҳақтон иншааллоҳ ки дуо мекунем. боқӣ дар амони Аллоҳи меҳрубон.